ассалому алайкум дӯстон азиз, худованд нигоҳбонтон бошад. Дар Химки ака дар тарафи Химки дастройко дар кораи чанд коргар ака? 10 коргар дар кора, яъне ки шкатуру кладка 70,000 ту метиян, сева хурду хӯрок ту метиян, ҷои хов ту метиян. Рӯзои шанбе рӯзои якшанбе бихад но ай соат чанд то чанд ай? Ай соати 9 то 7 корай, 1 соат абита ё? 1 соат аби дӯстони азиз. Масалаи намозхонӣ чӣ хела? 5 вақт намоз мехонӣ, бо акнари ҳамҷо бишинӣ қазоёто бихонӣ. Яъне ки ба ҳамон хотир дӯстони азиз, сева хурду хӯрок, ҷои ховтон метиян 70,000. ҳуҷҷат муҳим нест, не ки ҳаракат кунӣ, ҳуҷҷат кунӣ, аммо ҳуҷҷат муҳим нест. Устуҳои шкатуру кладка, правильно? дар кор бародар азиз, ин ҳамин рақамҳои дар экран занг бизанед. Бародаримон пешум дар ҳиҷомаи мо омад, суҳбат кард, яъне ки дӯсти як бародармон, ба ҳамон хотир моро қадр кардем, хича нишон надодем, видео кардем. Иншаллоҳ худованд ҳамаи моро бар роҳи рост ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Як ҷо Химки метрои чӣ мешава? Планерный. Барои ассалому алайкум.